имрӯз ман мехоҳам ба шумо 3 қисса аз ҳаёти худро нақл кунам. Ҳамин ва тамом. Чизи хосе нест. Танҳо 3 қисса. Қиссаи аввал дар бораи пайвастани нуқтаҳо аст. Ман баъд аз 6 моҳи аввал аз коллеҷи Рид хориҷ шудам, вале тақрибан 18 моҳи дигар ҳамчун донишҷӯи озод дар он ҷо мондам ва сипас онро комилан тарк кардам. Чаро ман тарки таҳсил кардам? Ҳамааш ҳанӯз пеш аз таваллуди ман оғоз шуда буд. Модари биологии ман як донишҷӯи ҷавони муҷаррад буд ва тасмим гирифт, ки маро ба фарзандхонӣ диҳад. Ӯ исрор меварзид, ки маро бояд шахсони маълумоти олидор дошта ба фарзандӣ қабул кунанд. Бинобар ин ҳама чиз омода буд, то маро ҳангоми таваллуд як ҳуқуқшинос ва ҳамсараш ба фарзандӣ гиранд. Аммо вақте ки ман ба дунё омадам, онҳо дар лаҳзаи охирин тасмим гирифтанд, ки духтар мехоҳанд. Бинобар ин ба волидони ман, ки дар рӯйхати интизорӣ буданд, дар нисфи шаб занг зада пурсиданд: мо як писарбачаи ғайричашмдош дорем. Оё шумо ӯро мехоҳед? Онҳо гуфтанд: албатта. Модари биологии ман баъдтар фаҳмид, ки модарам ҳеҷ гоҳ коллеҷро хатм накардааст ва падарам ҳатто мактаби миёнаро тамом накарда буд. ӯ аз имзои ҳуҷҷатҳои ниҳоии фарзандхонӣ даст кашид. Танҳо пас аз чанд моҳ, вақте ки волидони ман ваъда доданд, ки ман ҳатман ба коллеҷ хоҳам рафт, ӯ розӣ шуд. Ин оғози ҳаёти ман буд. Ва пас аз 17 сол ман воқеан ба коллеҷ рафтам, вале аз рӯи соддагӣ коллеҷеро интихоб кардам, ки қариб мисли Стенфорд гарон буд ва тамоми пасандозҳои волидони синфи коргари ман барои таҳсили ман сарф мешуданд. Пас аз 6 моҳ ман дар ин таҳсил ҳеҷ арзише надидам. Ман намедонистам, ки дар ҳаёти худ чӣ кор кардан мехоҳам ва намефаҳмидам, ки коллеҷ чӣ гуна ба ман барои дарёфти роҳи худ кӯмак мекунад. Ва дар ин ҷо ман тамоми пулеро, ки волидонам дар тӯли умрашон захира карда буданд, сарф мекардам. ҳамин тавр ман тасмим гирифтам, ки таҳсилро тарк кунам ва бовар дошта бошам, ки ҳама чиз хуб хоҳад шуд. Он вақт ин хеле тарсовар буд, вале вақте ки ҳоло ба гузашта менигарам, ин яке аз беҳтарин қарорҳое буд, ки ман то ҳол гирифтаам. Лаҳзае, ки ман таҳсилро тарк кардам, тавонистам аз фанҳои ҳатмие, ки бароям ҷолиб набуданд, даст кашам ва ба дарсҳое биравам, ки воқеан бароям ҷолиб менамуданд. ин ҳама чандон романтикӣ набуд. Ман ҳуҷраи хобгоҳ надоштам. Бинобар ин дар фарши ҳуҷраҳои дӯстонам хоб мерафтам. ман шишаҳои холии кока-коларо барои пайсенд месупоридам, то бо он хӯрок бихарам ва ҳар шаби якшанбе 7 мил роҳро пиёда тай мекардам, то дар маъбади Харе Кришна ҳафтае як бор хӯроки хуб бихӯрам. ман инро дӯст медоштам ва бисёр чизҳое, ки ман бо пайравӣ аз кунҷковӣ ва ҳисси ботинии худ пайдо кардам, бадтар бебаҳо баромаданд. иҷозат диҳед як мисол оварам. Коллеҷи Рид он вақт шояд беҳтарин омӯзиши хаттотиро дар кишвар пешниҳод мекард. дар тамоми шаҳраки донишҷӯён ҳар як плакат ва ҳар як тамға коғаз ба дасти Зебо хаттотӣ шуда буд. чун ман таҳсилро тарк карда будам ва маҷбур набудам ба дарсҳои муқаррарӣ биравам, тасмим гирифтам, ки дар дарси хаттотӣ иштирок кунам, то ин ҳунарро омӯзам. ман дар бораи ҳуруфҳои сериф, дар бораи тағйир додани фосилаи байни омезиши ҳарфҳои гуногун ва дар бораи он, ки чӣ чизе типографияи бузургро месозад, омӯхтам. ин зебо, таърихӣ ва аз ҷиҳати бадеӣ чунон нозук буд, ки илм наметавонист онро дарк кунад ва ин маро мафтун кард. ҳеҷ яке аз инҳо ҳатто умеди истифодаи амалӣ дар ҳаёти маро надошт. ҳеҷ яке аз инҳо ҳатто умеди истифодаи амалӣ дар ҳаёти маро надошт. аммо пас аз 10 сол, вақте ки мо аввалин компютери Макинтошро таҳрезӣ кардем, ҳамаи ин ба ёдам омад ва мо ҳамаи онро дар мағз ҷой додем. ин аввалин компютере буд, ки типографияи зебо дошт. агар ман ҳеҷ гоҳ дар ягон дарси коллеҷ иштирок намекардам, маҳз ҳеҷ гоҳ соҳиби ҳуруфҳои гуногун ва фосилаҳои мутаносиб намешуд ва азбаски Windows танҳо аз мағз нусхабардорӣ кард, эҳтимол дорад, ки ягон компютери фардӣ ин гуна ҳуруфҳоро намедошт. агар ман тарки таҳсил намекардам, ҳеҷ гоҳ бо он дарси хаттотӣ намедаромадам ва компютерҳои фардӣ шояд чунин типографияи олиҷанобе, ки имрӯз доранд, намедоштанд.
албатта ҳангоми дар коллеҷ буданам пайваст кардани нуқтаҳо бо нигоҳ ба оянда имконпазир буд. Вале пас аз 10 сол вақте ки ба гузашта менигаристам, ҳама чиз хеле равшан шуд. Боз мегӯям, шумо наметавонед нуқтаҳоро бо нигоҳ ба оянда пайваст кунед. Шумо метавонед онҳоро танҳо бо нигоҳ ба гузашта пайваст намоед. Бинобар ин, шумо бояд бовар кунед, ки нуқтаҳо дар ояндаи шумо ба гунае ба ҳам пайваст мешаванд. Шумо бояд ба чизе бовар кунед, ба иродаи худ, тақдир, ҳаёт ё ҳар чизи дигар. Зеро боварӣ ба он, ки нуқтаҳо дар идомаи роҳ бо ҳам пайваст мешаванд, ба шумо эътимод мебахшад, ки ба дили худ пайравӣ кунед. ҳатто вақте ки он шуморо аз роҳи маъмулӣ берун мебарад ва маҳз ҳамин чиз тамоми тафовутро ба вуҷуд меорад. қиссаи дуюми ман дар бораи ишқ ва аз даст додан аст. Ман хушбахт будам, ки дар оғози ҳаёт он чизеро, ки дӯст медоштам, пайдо кардам. Ман ва Воз ширкати Apple-ро дар гаражи волидонам вақте ки ман 20 сола будам оғоз кардем. Мо бисёр меҳнат кардем ва дар тӯли 10 сол Apple аз 2 нафар дар гараж ба як ширкати $2 миллиард бо зиёда аз 4000 корманд табдил ёфт. Мо нав беҳтарин маҳсули худ Макинтошро 1 сол пеш бароварда будем ва ман тоза ба 30 солагӣ қадам гузоштам ва баъд маро аз кор пеш карданд. Чӣ гуна метавонанд шуморо аз ширкате, ки худатон таъсис додаед, пеш кунанд? Хуб, вақте ки Apple рушд кард, мо касеро, ки ба назарам хеле боистеъдод буд, киро кардем, то ширкатро бо ман идора кунад. Соли аввал ҳама чиз хуб буд, вале бадтар дидгоҳҳои мо дар бораи оянда аз ҳам фарқ карданд ва дар ниҳоят мо ҷанҷол кардем. Вақте ки ин рӯй дод, шӯрои директорон ҷониби ӯро гирифтанд. Ҳамин тавр дар 30 солагӣ ман аз кор берун шудам ва ин хеле ошкоро сурат гирифт. Он чизе, ки маркази таваҷҷӯҳи тамоми ҳаёти калонсолии ман буд, аз байн рафт ва ин фоҷиабор буд. Ман воқеан чанд моҳ намедонистам, ки чӣ кор кунам. Эҳсос мекардам, ки насли қаблии соҳибкоронро ноумед кардам ва чӯби эстафетаро, ки ба ман месупориданд, афтондам. Ман бо Дэвид Паккард ва Боб Нойс вохӯрдам ва кӯшиш кардам, ки барои чунин нокомии калон узр пурсам. Ман як нокомии машҳур будам ва ҳатто дар фикри гурехтан аз водии Силикон шудам. Аммо оҳиста оҳиста чизе дар ман бедор шуд. Ман то ҳол кори худро дӯст медоштам. Воқеаҳои Apple инро заррае тағйир надода буданд. Маро рад карданд. Вале ман то ҳол ошиқи кори худ будам. Бинобар ин ман тасмим гирифтам, ки ҳама чизро аз нав оғоз кунам. Он вақт ман инро намефаҳмидам. Вале маълум шуд, ки ихроҷ аз Apple беҳтарин чизе буд, ки метавонист бо ман рӯй диҳад. Сангинии муваффақият бо сабукии дубора навкор шудан иваз шуд, ки дар он ҷо ба ҳеҷ чиз итминони комил нест. Ин ба ман озодӣ дод, то ба яке аз эҷодкортарин давраҳои ҳаёти худ ворид шавам. Дар давоми 5 соли оянда ман ширкате бо номи Next ва ширкати дигаре бо номи Pixar-ро таъсис додам ва ба як зани олиҷаноб ошиқ шудам, ки баъдтар ҳамсари ман шуд. Pixar аввалин филми тасвирии компютерии ҷаҳон қиссаи бозичаҳоро офарид ва ҳоло муваффақтарин студияи аниматсионӣ дар ҷаҳон аст. Дар як гардиши аҷиби воқеаҳо, Apple ширкати Next-ро харид ва ман ба Apple баргаштам. Технологияе, ки мо дар Next таҳия карда будем, ҳоло дар маркази эҳёи кунунии Apple қарор дорад ва ман бо Лорен як оилаи олиҷаноб дорем. Ман комилан мутмаинам, ки агар аз Apple ихроҷ намешудам, ҳеҷ яке аз инҳо рӯй намедоданд. Ин дорӯи бисёр талх буд, вале ба назарам бемор ба он ниёз дошт. Баъзан ҳаёт бо хишт ба сари шумо мезанад. Имонро аз даст надиҳед. Ман боварӣ дорам, ки ягона чизе, ки маро ба пеш мебурд, дӯст доштани корам буд. Шумо бояд он чизеро, ки дӯст медоред, пайдо кунед. ва ин ҳам барои кор ва ҳам барои ҳамсафари ҳаёт дуруст аст. кори шумо қисми зиёди ҳаёти шуморо фаро мегирад ва ягона роҳи воқеан қаноатманд будан ин аст, ки кореро анҷом диҳед, ки ба назари шумо бузург аст, ва ягона роҳи иҷрои кори бузург ин аст, ки онро дӯст доред.
агар шумо онро ҳанӯз пайдо накарда бошед, ҷустуҷӯро давом диҳед. Таслим нашавед, чун дар ҳама масъалаҳои дил вақте ки онро меёбед, худатон дарк хоҳед кард. Ва мисли ҳар як муносибати хуб, он бо гузашти солҳо беҳтару беҳтар мешавад. Бинобар ин ҷустуҷӯ кунед ва таслим нашавед. Қиссаи севуми ман дар бораи марг аст. Вақте ки ман 17 сола будам, иқтибосеро хондам, ки тақрибан чунин буд: агар ҳар рӯзро чунон гузаронӣ, ки гӯё рӯзи охирини туст, рӯзе ҳатман ҳақ ба ҷониби ту хоҳад буд. Ин дар ман таъссуроти амиқ гузошт ва аз он вақт инҷониб дар давоми 33 соли охир ман ҳар саҳар бо ойна нигоҳ карда аз худ мепурсам: агар имрӯз рӯзи охирини ҳаёти ман мебуд, оё ман мехостам кореро, ки ҳоло бояд анҷом диҳам, бикунам? Ва ҳар гоҳе ки ҷавоб барои чанд рӯз пай дар пай немешуд, ман мефаҳмидам, ки бояд чизеро тағйир диҳам. дар ёд доштани он ки ман ба зудӣ хоҳам мурд, муҳимтарин асбобест, ки ман то ҳол барои қабули қарорҳои бузург дар ҳаёт пайдо кардаам. зеро қариб ҳама чиз, тамоми интизориҳои беруна, тамоми ғурур, тамоми тарси хиҷолат ё нокомӣ, инҳо дар баробари марг аз байн мераванд ва танҳо чизе мемонад, ки воқеан муҳим аст. дар ёд доштани он ки шумо хоҳед мурд, беҳтарин роҳест, ки ман медонам, то аз доми фикри чизе барои аз даст додан доред, раҳо шавед. Шумо аллакай бараҳна ҳастед. Ҳеҷ далеле нест, ки ба дили худ пайравӣ накунед. Ҳеҷ кас намехоҳад бимирад. ҳатто одамоне, ки мехоҳанд ба биҳишт раванд, намехоҳанд барои расидан ба он ҷо бимиранд. ва бо вуҷуди ин, марг мақсади ниҳоии ҳамаи мост. ҳеҷ кас то ҳол аз он фирор накардааст ва ин бояд ҳамин тавр бошад. зеро марг эҳтимолан ягона ихтирои беҳтарини ҳаёт аст. ин омили тағйироти ҳаёт аст. он чизи кӯҳнаро нест мекунад, то барои чизи нав роҳ кушояд. ҳоло нав шумо ҳастед, аммо рӯзе ки чандон дур нест, шумо низ тадриҷан кӯҳна мешавед ва аз роҳ дур карда мешавед. бубахшед, ки ин қадар драмавӣ мегӯям, вале ин ҳақиқат аст. вақти шумо маҳдуд аст. бинобар ин онро барои зиндагии дигарон сарф накунед. дар доми ақидаҳои шахшуда наафтед, ки ин зиндагӣ бо натиҷаи фикрҳои дигарон аст. нагузоред, ки ғавғои ақидаҳои дигарон овози ботинии шуморо пахш кунад. ва аз ҳама муҳим, ҷасорат дошта бошед, ки ба дил ва интуитсияи худ пайравӣ кунед. онҳо аллакай медонанд, ки шумо воқеан кӯшиши киш шудан доред. ҳама чиз дигар дуввумдараҷа аст. гурусна бимонед, нотарс, соддадил бимонед.